дар коғи фаранги шаҳри Хуҷанд мулоқоти намояндаи кумитаи кор бо занон ва олии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, намояндаи кумитаи дин танзими анъана ва ҷашну маросимҳо баргузор гардид. Намояндаи сардори шӯъбаи марказии миллии қонунбарори назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар намояндаҳои касбу кор бо ҷавонон ва занони фаъоли шаҳри Хуҷанд вохӯрӣ намуданд. дар чорабони мавзӯъҳои зӯроварӣ дар оила, шомил шудани ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои мамнӯъ, танзими анъана ва ҷашну маросимҳо баррасӣ карда шуд. Нигорахон Ғафурзода, муовини якуми кумитаи кор бо занон ва олии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, аз дастовардҳои занон дар даврони истиқлолият ёдовар шуда қайд кард, ки мақоми зан дар ҷомеа баланд бардошта шудааст. мо занону бонувон бояд ки бештар ба тарбияи ҷавонон аҳамият диҳем, ба тарбияи фарзандон аҳамияти хоса диҳем. чӣ ки мо медонем дар тамоми ҷаҳон имрӯз раванди сиёсӣ пурпечутоб аст. имрӯз ҷавонони мо ба ҳар гуна гурӯҳҳо шомил шуда истоданд. имрӯз бениҳоят осон аст ҷавонони моро гумроҳ карданд, ҳам ба воситаҳои шабакаҳои интернетӣ. имрӯз 24% занони бонувон дар соҳаи хизмати давлатӣ кор ва фаъолият мебаранд. шумори занони роҳбарикунанда бошад ба 1100 нафар мерасад, ки зиёда аз 19%-ро дар бар мегирад. имрӯз мақоми зан дар ҷомеа баланд бардошта, бо ин васила фаъолияти онҳо дар ҷамъият ба таври густурда ба чашм мерасад. солҳои охир наздики то 30% баланд бардоштани фаъолияти занон дар вазифаҳои роҳбарикунанда ба назар мерасад. бо ташаббуси шумоён сиёсати гендерӣ баланд бардоштани мавқеи занон саҳми хоса дорад. имрӯз ҳозирини гиромӣ дар тӯли 30 соли истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон бо ташаббуси бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҷумҳурии Тоҷикистон қадам ба қадам ба пешравиҳои баланд ноил гардида истодааст ва яке аз хизматҳои шоёну беназири пешвои миллат ин таҳкими сулҳу субот, амният, осоиштагӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Широили Шеров дар суханронии худ қайд кард, ки яке аз сабабҳои шомил шудани ҷавонон ба гурӯҳҳои террористӣ ин дар муҳити носолим тарбия ёфтан, инчунин аз ҷониби падару модарон фароҳам навардани шароити моддӣ, маънавӣ ва инчунин заифии таълиму тарбият дар баъзе муассисаҳои таълимӣ мебошад. ӯ қайд кард, ки имрӯзҳо шумори зиёди ҷавонони мо дар сомонаҳои иҷтимоӣ мебошанд ва аз сабаби надоштани саводи кофии динӣ ва инчунин ба хотири ба даст овардани маблағи муфт ба ин роҳҳо мераванд. барои баланд бардоштани маърифати ҷавонон мо бояд кӯшиш зиёд кунем, таъқиб намуд сардори шӯъбаи марказии миллии қонунбарори назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳангоми суханронӣ. имрӯз онҳо бо истифода аз барномаҳои махсуси психологӣ ва нозикиҳои динӣ истифода бурдан ҳамихел ҷавононро ба сафи худ шомил намуда истоданд. ва имрӯз мо тавассути телевизиони чи дохилӣ чи хориҷӣ ҳамрӯза мушоҳида мекунем, ки имрӯз хатарҳои мудҳиши терроризм, экстремизм ва оқибатҳои фалокатбори он ине ки мардуми осоиштаро ине ки ба таҳлука ба ташвиш овардааст. мулоқоти мазкур баҳри пешгирӣ аз ҳодисаҳои номатлуб ва зӯроварӣ дар оила ташкил карда шуд. ҳадафи баланд бардоштани маърифати оҳолӣ ба ҳисоб меравад. гузориши Насибҷон Абуев ва Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.